ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Ирӯз 24 январи соли 2024 1000 рубл 124 сомонӣ. Гирӯза навор дорем. Daewoo Matiz, Daewoo Nexi, Opel Astra F хечибекош, Vaz 2107, Toyota Camry, Mercedes-Benz E-Class, Nissan дорем бародари азиз. хулоса беҳтарин мошина бари шумо тамошо кунед дар ҳамин навори имрӯза. хоҳиш ай ҳаматон лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. рости навори мо да 11-12 ҳазор просмотр мегирам. 300-400 лайк бародари азиз. ами адуши дастгирӣ кунед. ами тамошо мекунед блогерои узбекора 5000 просмотр мегиранд. якнин 2000 лайк адуши дастгирӣ мекунед гашунада. мақсад мо бари шумо меҳнат мекунем. ай тараф шумо дастгирӣ шава мо мошинои беҳтарин хонаҳои арзон мемонем бародари азиз. барои реклама кардан имо WhatsApp да хона мошина боша бошед рекламаш мекунем. качесвара баланд кунед, навора бо диққат маълумотро гӯш кунед. эълона сар мекунем бародари азиз. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Ashka Astra H дӯстони азиз, солаш 2007 дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. ҳамин ҳолат, ҳамин состояние бениҳоят мақсад мошинча расход кардагиан. нақша 67000 сом мега, бо муомила ҳам мекунанд. аз вагон як даст каштагиай задагӣ пусидагӣ ҷош нестай дӯстон. абиё мотори 1.6 коробкаш механика, моториш 1.6 газ плюс бензин ҳардаш кор мекунад. балонат мен хеле тозаакай. мошини худаш просто бомба бардоро. кондитсионер ҳама тарафа. ягон ҷои камбуд ёфти мошина бепул бигӣ бара. оригинални состояние танҷибат. рақамоша мондем. ами рақамои 928 занг занед аз номи канали Саудо ТВ бо арзонтон мекунам. хоҳиш ай ҳаматон по-братски лайкҳоро занед, дар канал подписатсия кунед. мақсад ирӯз хона боша пага бо мошино мешава. ирӯз мошин боша пага хонаҳо мешава иншоалло бародари азиз. мегзарем ба Daewoo Nexi фурӯшӣ. Daewoo Nexi дар ноҳияи шаҳри нав қарор дорад. краскаи сирх ки бо нархи 16000 сомонӣ фурӯхта мешавад. солиш 95. газ бензин сӯзишвориш, мотор 1.6 коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рақамҳои WhatsApp, телефонҳои дастӣ ҳардаш кор менам. ду балони пеш нав, балонҳои қафо нормални состояние, краскаш сурх, ходовойшам созаи сабаби фурӯхтанмон. ҳамин соҳиби Nexi қайд кардан ки Россия мерем, ба ҳамон сабаб фурӯхтесем. мақсад дар хона ягон мардина нест ки ҳамин мошинчаро ҳай кунад бародари азиз. чӣ хеле ки худтон медонем мошин вақте бисёр истод вайрон мешава, мепуса. мақсад ягон ҳолати баъда меоя мераса. ба ҳамон хотир савдош дестай бо нархи 16000 бо муомила ҳам дорад дӯстон азиз. рақамошонро занг занед, аз номи канали мо арзонтон мекунанд. просто мошинча состояние созай успед карда бихаред дӯстон азиз. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастай дӯстони азиз, дар ноҳияи Вахш ки солиш 1994 бо нархи 34000 сомонӣ фурӯхта мешавад. газ бензин сӯзишворӣ ҳардаш кор мекунанд. мошинча созай, краскаш танҷибат. просто ака фикр мекунед камтар қиматай, не ки бек кам буде бародари азиз. ҳай карда мегарден роҳат карда айпаи кортон мешавед. мотор 1.8 механика. рақамҳои тисел ё ин ки рақамҳои Русия +7 WhatsApp дорад. телефон WhatsApp занг занед муомила кунед. ҳуҷҷати яксола ҳам дорад. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. алиш намешавад. толка сум бо нархи 34000 кам беш бо арзон ҳам мешавад бародари азиз. ин ҳамин маълумот оиди Vectra A. метавонед занг занед муомила кунед, арзон кунанд бо камбеш хубай баҳри шумо. ба хариднаш кортона буд кунед. салон тоза, краскаш ягон сарафина надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. мотор коробка ходовой соз. хулоса состояние мошин чоткай, мегирен ҳай карда мекардем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti бародари азиз ки солиш 2002 дар шаҳри Хуҷанд бо нархи 31000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш толка газ бензин надорад, дизел задагӣ нест, фақат газ қатӣ ҳаракат мекунед. мотор 1.8 коробкаш механика. калид дора, пулт қатӣ, кондитсионер печкаш кор мекунад. мотор 100%. ходовои ҳамин Lacetti 100%. балоно зимни. газ заводской. корейский машина беҳад, мақсад мегам мошинча боқувватай.
мақсад ҳамин мошина фақат ҳамин кор дарафта омадагиан меган коргар идора кардагай ҳай кардагӣ даруни шаҳр дагаштагай мошин дар ҳолати хубай алиш намешава пул зарур шудагай барои харидори аниқ арзон мекунанд марҳамат омада бинен савдо кунен савдо дар назди мошин дар шаҳри хуҷанд мебарад азиз занг зада муомила кунен. мегзарем ба панҷум газели фурӯшӣ камаз будай бачаҳо бахшиш камази фурӯшӣ дар ноҳияи қумсангир соли 2006 бо нархи 120 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. яксола ҳуҷҷат балонош нав пачка балоно нав хоб рақамҳои телефон рақамҳои ватсап сета номер кор мекунад. дӯстон марҳамат занг зада муроҷиат кунед аз номи канали Саодо ТВ. дӯстони азиз ҳамин навораи мо шумо дар маъқул боша дар комментар як рақами 5 бизанен Саодо ТВ ба пеш то вақте ки Саодо ТВ бачаҳо Саодо ТЖ не то вақте ки мо дар ютуб ҳастем баъри шумо лабои хел мошинора лабои хел меҳнатора мекунем фақат адуши дастгирӣ кунен ҳамин навора паҳн кунен бачакҳое ки мақсад мошинхар ҳастанд хонахарам ҳастанд ҳамин навора паҳн кунен канала роишон кунен може биёед дар канали ягон хона мошини арзон биён бародар азиз. мегзарем ба шашум Тойотаи фурӯшӣ Toyota Camry ки соли 2010 дар шаҳри Душанбе қарор дорад нархша 125 000 сомон мегӯянд бо савдо ҳам мешавад. худат шабинен чӣ хел фасонакай рақамо транзит краска тоза мошин карочи бомба вагон гаштагай тоза ҳак бе камбудӣ нархаш 125 000 сӯзишвориш бензини холӣ мотор 3.5 автоматикай ойнаҳо шабинен чӣ хел фасони сияҳи хушроҳакай. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо американкай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола танировка ака ҳуҷҷатша нагуфтам 4 балон нав краскаш зурибат кондитсионерш як салон кожа фасони хушро бо занг зада муомила кунен нашоти нарх навош рақамҳои ватсапшон занг занен мақсад бо суратҳои иловагиша видео мекунанд муомила кунен хулоса бародар азиз оиди ҳами мошинча гап занен маъқул боша бароем бигиренша. мегзарем ба ҳафтум мерседеси фурӯшӣ мерседес бенз се класс ҳастае ки соли 1994 дар ноҳияи ёвон бародар азиз ҳамин ҳолат 4 та балонаш 80% газ бензин кор мекунад нархша 45 та гуфтан мошинча 100%. ҳамин хел қайд кардан ойнаҳош фасони хушро фикр мекунем ки ҳамин ягон чӣ дорад тёмникайга мошинча ойнаҳош не ки тёни неста бародар азиз. мотор 1.8 коробкаш механика салон тоза ҳолати мошин хуб рақамҳои ҳамин 4 та 0 дар занг мезанен аз номи канали мо муомила мекунем бо арзонтон мекунам. барои реклама кардан рақамҳо дар рӯи экрани шумо дар боло 931 07 99 97 бисёро дар ҳамон комментария менависанд хонаи фурӯшӣ дорем мошини фурӯшӣ дорем чӣ хеле кунем ҳамин имо ватсап дар бародар азиз роӣ кунен сурати маълумоташа видео мекунен хулоса роиш кунем мо дар навори баъдна фурӯшта реклама да мегзорем ҳам мошинои хонаи мебинем бародар азиз ҳаракат мекунем ки 50 60 70% савдо шаванд. мегзарем ба ҳаштум ваз 2107 соли 2012 ваз 2107 дар шаҳри Душанбе қарор дорад бениҳоят тоза бо нархи 20 000 сомонӣ савдо мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ объем мотори 1.7 коробкаш механикай рости баърашон беҳад меҳнат мекунем пробегаш 42 000 дастгирӣ кунем бародар азиз фақат адуши дастгирӣ шавад дар комментария мо лабои комментария мехонем агар ответам натем не ки аз рӯи комментария зиёдтар навор мекунем мо мнени подписчикора нигоҳ мекунем мақсад чӣ хеле ки мехоҳанд мо бисёртар аз рӯи комментария навор мекунем баҳри тамошобинон. нархаш 20 000 сомон бензини холӣ мотори 1.7 коробка механика мошин хубай дар ҳолати хуби техникӣ ҳастай айни ҳол задни мост овоз дора коробка мотор сӯзай ҳуҷҷат 3 моҳа дискаша наметем меган харидор занг бизана ака дискаош фурӯшӣ набудай. мегзарем ба наҳум опел хечибеки фурӯшӣ Astra F харо марамат любители Astra F тамошо кунед ака 25 000 меган бо савдо ҳам мешавад соли 1992 дар шаҳри хуҷанд ин ҳамин ҳолат ин ҳамин состоянӣ фурӯхта мешавад.
мегам 25 та бо савдо мешавад гази холи сӯзишвориш. мотор 1.6 коробкаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хулоса состояние соз 10 моҳа техосмотр. хоб чашкоҳош пешаш камбеш мегӯяд ки хеле масъалаашда ҳастае. харидори аниқ боша бо муомила мекунем. қафош ҳардуш варид дорад, пешаш созе бард азиз. чашкои қафо ҳардушам варид кардагӣ будааст, неки пешаш соз. хоб мотори 1.6 коробкаш механика. оиди мошин бардор азиз. мақсад занг мезанен 25 мега бо савдои камбешам дорад. муомила кунем хулоса. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғонтепа солаш 99 бардор азиз. 25 мега бо савдо мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ. мотораш 08 механика. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. занг занан маслиҳат кунед. Matiz вагони состояние дӯстон. маслаш алишдагӣ, пусидагӣ, задагӣ, варид ин масъаларо гуфтагӣ нестанд. конкретни харидорда бо муомила дорад. гарантиям ҳастанд. бачако по-братски подписатсия кунен, ами лайку бепла занен, зангулаш қати подписатсия кунен. чунки бисёриҳо мода менависанд ки мақсад хонаи арзон, мошини арзон роӣ кунен ёфтен. ами вақте ки подписатсия карден, зангулаш қати якум шумода смс меравад. мақсад хеле ҳолатҳое мешавад ки мошино, замино, квартираҳои срочни фурӯшӣ меғалта. мо реклама мекунем. онҳоро ҳам нафарое ки мақсад якум чиза хабардор мешаванд, ҳамоно мехаранд хулоса. хақ будун занг вақтон. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастае ки соли 2006 дар шаҳри Хуҷанд ҳастае. нархша 76500 сомонӣ мегам бардор азиз. ки соли 2006 гуфтанд. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. бензини холӣ, мошини вагон як даст гаштагӣ. ҳамин состояние фурӯхта мешавад. мотор 1.8 коробкаш механикай. бо камбеш муомилаи сӯзам дорад. кузов задагӣ надорад. мақсад барои ҳамин одам кашидан, такси задан бениҳоят удобни. солои кунам нест, солои навшаи 2006 сол бардор азиз. аки 94, 95, 96 то 2000 ма ин тарафта аки солои куна мешаванд. айнош нестай. 2006 сол марама зангзан муомила кунед. рости дар комментария бисёри бачаҳо мегӯянд ки хеле гап мезанен, хеле гап мезанен. аки ҳар хел одам аст. фақат агар хубӣ накунен, бадӣ накунен, ами лайк намонен, дизлайк ҳам назанен. шурои нар номерои ма барои реклама кардан. мошин, замин, хона, квартира, техника, аппаратур боша. агар имо WhatsApp 931 рақамо. роишни суратоша маълумотош қати мо рекламаш мегӯем, фурӯш намемонем. барои реклама кардан марамат. хоҳиш ай ҳаматон лайкро зан дар канал подписатсия кунед. мақсад шумо аз кӯри телевизион кадом намуди мошино хостен. мо то ҳадди имкон пешниҳод кардем. фақат дастгирӣ. боқӣ дар амони худо то навбарои баъдина хайр бадор азиз.